нимаи дуюми рӯзи 12 ноябр дар меҳмонхонаи румии пойтахт дар остонаи вохӯрии дӯстона бо ширкати сармураббиҳо ва намояндагони тимҳои миллии Тоҷикистон ва Непал нишасти хабарӣ доир гардид. Дар оғоз ба суолҳои хабарнигорон сармураббии мунтахаби Непал Набин Нойпане ҷавоб дод. Набин Нойпане иброз дошт ки мо ба ин бозӣ ҷиддӣ омода гаштем ва бо нияти ғалаба ба майдон ворид мешавем. мо дар се дидори қаблӣ бозиро бо мунтахаби Тоҷикистон бо ҳисобҳои гуногун бохтаем ва ин навбат тамоми талошамонро ба харҷ хоҳем дод то ки натиҷаи бозӣ ба нафъи мо анҷом ёбад. Тамоми бозиҳои тими миллии кишвари шуморо тамошо намудаем ва мо барои ғалаба махсусан дар хатти ҳуҷумро мустаҳкам гардонидаем ки умедворем натиҷаи хуб медиҳад. баъдан сармураббии мунтахаби Тоҷикистон Гела Шекиладзе ва нимҳимоятгари тими миллӣ Амирбек Ҷурабоев барои посух гуфтан ба суоли хабарнигорон ба толор ворид гаштанд ки хело баҳсбарангез сурат гирифт ва аксари суолҳо дар мавриди 4 бозии охири мунтахаби кишвар ки қаноатбахш нест дода шуд. бино ба гуфтаи мутахассиси гурҷӣ барои ғолиб омадан онҳо бо ҳайати даста якҷоя талош мекунанд. Мавсуф дар идома баён намуд ки аксари бозингарони хуб ки дар чемпионатҳои кишвар натиҷаи назаррас нишон медиҳанд таҷрибаи бозиҳои байналмилалиро надоранд ва мо наметавонем ҳамаи онҳоро ба ҳайати мунтахаб даъват намоем. рақибони мо дар марҳилаи дуюми интихобии ҷоми ҷаҳон 2026 Урдун ва Арабистони Саудӣ нисбат ба ҳарифонамон ки дар ҷоми Осиё мо бо онҳо бозӣ кардаем пурқувваттар буданд. новбаста аз натиҷаҳои ғайри қобили қабул дар бозиҳои охир ба ҳайати мунтахаб 10 нафар бозингарони ҷавонро даъват намудаем ки онҳо дар чунин бозиҳои сатҳи баланд таҷриба андозанд. дар мавриди оне ки дар ин вохӯрӣ чаро мо нишонзанҳои беҳтарини лигаи олиро ҷалб накардем ҷавоб чунин аст: онҳо таҷрибаи бозиҳои байналмилалиро надоранд. натиҷаҳои онҳо танҳо дар дохили кишвар хуб аст. қобили зикр аст ки бозии дӯстона миёни тимҳои миллии Тоҷикистон ва Непал 13 ноябр дар варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе соати 18 оғоз мешавад. ҳамзамон ҷараёни вохӯрии мазкур тариқи телевизиони варзиш мустақиман тақдими тамошобинон мегардад. охирин маротиба мунтахаби футболи кишвар дар варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе 4 моҳ муқаддам муқобили Покистон бозӣ карда ба ғалаба даст ёфта буд. ҳамакнун миллипӯшони меҳанду бозии дӯстона бо Непал ва Афғонистон анҷом хоҳанд дод. аз ҷониби сармураббии мунтахаб мутахассиси гурҷӣ Гела Шекиладзе барои ширкат дар бозиҳои дӯстона 24 бозигар, 4 дарвозабон, 6 ҳимоятгар, 9 нимҳимоятгар ва 5 ҳамлавар даъват шуда буд. дар тамринҳои дастаҷамъӣ ба истиснои 2 футболбоз Парвизҷон Умарбоев ва Азизбек Ҳаитов боқӣ монда бозигарон дар ҳайати 22 нафар ширкат карданд. қайд кардан ба маврид аст ки аввалин шуда ба омодагиҳои дастаҷамъӣ аз байни легионерон дарвозабони тими Уфаи Русия Олег Баклов, ҳимоятгарони Нефтчии Фарғона Манучер Сафаров ва Зоир Ҷурабоев, ҳамчунин ҳамлагари Металлурги Бекобод Далер Шарипов пайвастанд. дар идомаи тамринҳо дарвозабони дастаи Ростов Рустам Ятимов, ҳимоятгари Сипоҳон Ваҳдат Ҳанонов ва ҳамлагари Андиҷон Шаҳром Самиев низ ба ҳайати дастаи мунтахаби кишвар шомил шуданд. бозиҳо тайёрии сахт дидастем. мо медонем чанд бозии охир тим миллӣ ягон бозӣ набуридак. мо ҳамаи чизҳоро анализ кардем, мо ҳамаро ҷобаҷо кардем, бозиҳои ояндаро тайёрии нағз дидем. хеле боварӣ дорем ки бозиҳоро мухлисоро хурсанд карда майдон мебароем. ҳаста бозиҳое ки мо ғалаба мекунем қатъӣ монанд, мухлисои мо ҳамашон дар миннатдории худмон мерасонем ва гуфтанем ки ҳама вақт ба футболи тоҷик боварӣ кунед. мешаванд бозиҳое ки мо бой метиҳем, мо иро медонем, леки ягон бозингар тим миллӣ намехоҳад бой додан. баъд аз шумо боварӣ дорем ки шумо мебинед моро дастгирӣ мекунем, мо чӣ ай дастмон биёя ҳамаи қувватҳое ки дорем дар майдон мемонему, ҳаракат мекунем, ғалабаро ба даст биёрем, шуморо хурсанд кунем. натиҷаҳои охири тими миллии кишвар мухлисон ва ҳаводорони футболи меҳанро то ҷои нигарон намудааст. моҳи сентябр бозигарони мо дар ҷоми Мердека иштирок намуда аз дастаи Сурия шикаст хӯрданд ва дар рақобат барои ба даст овардани ҷои сеюм тими Филиппинро тариқи силсила зарбаҳои пеналтӣ мағлуб карданд. дар моҳи октябр мунтахаби мо боз дар як мусобиқаи дигар ҷоми шоигарии Тайланд баромад намуд. дар ду бозии муқобили Сурия ва Филиппин шогирдони Гела Шекиладзе ба шикаст рӯбарӯ шуданд. аммо мунтахабҳои Непал ва Афғонистон аз лиҳози ҳайат ва мавқеъгирӣ дар феҳрист ФИФА аз тими миллии кишвари мо поёнтар қарор доранд. мунтахаби Непал аз миёни федератсияҳои узви ФИФА мақоми 176-ро ишғол мекунад. то кунун миёни тимҳои Тоҷикистон ва Непал се бозӣ доир шудааст ки дар ҳар се вохӯрӣ футболбозони мо бо натиҷаҳои гуногун ба ғалаба даст ёфтанд.
Ожидания от игры, конечно, положительные. Всегда приятно, я думаю, любому футболисту приехать в сборную, сыграть, так скажем, эти контрольные игры. Тем более в этот раз мы играем дома, при своих болельщиках, поэтому это вдвойне приятнее. Ожидания только победа, и по поводу, как это повлияет в подготовке на отбор Кубку Азии, ну, конечно же, это большой плюс. Команда сыгрывается, да, где-то прошлые игры были неудачными, поэтому всем хочется реабилитироваться за прошлые игры. И, естественно, цель одна – это выйти на Кубок Азии 2027. баъди эълон шудани ҳайати мунтахаби футболи тоҷикистон ҷиҳати иштирок дар бозиҳои дӯстона миёни коршиносони соҳа сару садоҳо дар мавриди ба тим даъват нагардидани ҷаҳонгир эргашев ва абдухалил боронов пайдо шуд. айни замон ҳамлагари дастаи эсхата ҷаҳонгир эргашев бо 10 гол дуюмин нишонзани лигаи олӣ дар ин мавсим маҳсуб мешавад. футболбози клуби марказии варзиш артиш абдухалил боронов бошад, бо 8 гол сеюмин нишонзан аст. сармураббии мунтахаби тоҷикистон гела шакиладзе дар ин маврид чунин иброзии андеша кард. ду бозии рафиқона зидди дастаҳои непал ва афғонистон бароямон хеле муҳиманд. фурсатҳои зиёде инҷо дар душанбе барои бозӣ надоштем ва умед дорам ки бо вуҷуди комёбии хоса натиҷаи хубе хоҳем дошт, зеро дар 4 бозии охир мо ба таври кофӣ қавӣ набудем. акнун мо тими қавӣ дорем ва умедворем ки назди мухлисони худӣ метавонем дар ин бозиҳо зафар ёбем. айни ҳол кулли бозигарони беҳтаринамон шомили ҳайатанд ва бароямон муҳим аст ки то бозии хубро нишон бидиҳем ва пирӯз бигардем. яку якбора 5 бозигарро дар хати ҳамла ҷой карда наметавонем. айни ҳол мо шаҳром, манучеҳр, рустам ва ҳамчунин нуриддинро дорем. аз ҷониби дигар хушнудам ки ҳама ин бозигарон омода ҳастанд. ҳамин тариқ омодагиҳои мунтахаби тоҷикистон тақрибан 2 соат давом кард.